ассалому алайкум тамошобинони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали ахбори ҷаҳон. Бардоро дар ин канал мо ахбори ҷаҳонда дар кадом давлат чӣ гапе мешавад мо ба забони тоҷикӣ тарҷума кардаву пешкаши шумо мекунем. Бардоро аз ҳаматон хоҳиш ки парчаса карданам фаромӯш накунед. Дар ин канали мо ҳама намуди хабарҳо мешавад. Бардоро дар бораи хурби асрор, дар бораи мигрантҳо, дар бораи тоҷикое ки дар дигар давлатҳо қарор доранд, дар бораи ҳамаша чӣ қонуне ки дар дигар давлатҳо нисбати мигрантҳо мебурояд, ҳамаро мо видео кардаву пешкаши шумо мекунем. Ёки ҳастанд давлатҳое ки барои ҷои кор даъват мекунанд, мо маълумотша дарёфт карда пешкаши шумо мекунем. Хулас чӣ гапе ки дар рӯи олам мешавад, дар ҷаҳон мешавад, дар ҳамин канали ахбори ҷаҳон шумо метавонед ки даромада тамошо кунед. ам хотир дуроин ҳатман дар канал парчаса кунед ки маълумотҳои хуб бештара дар ҳамин канали мо мебинем. Бардоро ҳаматон да ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон. мумкин ки видеора як хеле одамо дертар мебинанд, баъдтар мебинанд, но ҳатман парчаса кунед ки дар канал ҳама намуди хабарҳои рӯи олам дар канали ахбори ҷаҳон мешавад.